ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. ҳатман муроҷиат кунед. То 1 апрели соли 2025 нафарҳое ки двойное гражданство доранд, ҳамун медицински справкае ки гуфтем, ҳамира дастрас мекунем. Барои маблағ расходу шуд ва барои чӣ ҳуҷҷатҳо пешниҳод кардан буд. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Як информатсияи муҳима ба маълумоти муҳоҷирон мерасонам, бо диққат то охирша тамошо кунед. Хоб, мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. Оиди гирифтани праваи российский бе экзамен дар Федератсияи Русия. Оиди нарх навош ва чиҳо лозим мешавад барои гирифтани праваи российский. Камтарак информатсияҳои нав биромадагиай мо хостем ки ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонем. ҳатман бо диққат то охирша тамошо кунед. Хоб, ҳар нафаре ки дар Федератсияи Русия қарор дорад ё ки берун аз Россия қарор дорад, агар ки паспорти российский дошта бошад, метавонад ки ба воситаи основанияи паспорти российскиш праваи миллии худша ба праваи российский бе экзамен иваз бикунад. А нафарҳое ки паспорти российский надоранд, мисолу яктарафа шаҳрвандӣ мебошанд, ягон ҳуҷҷати тасдиқкунанда надоранд, мақсад барои ин нафарҳо тааллуқ надорад. Гуфта мешавад ки муҳлаташ 1 сол эътибор дорад. Аз 1 апрели соли 2024 то 1 апрели соли 2025 нафарҳое ки двойное гражданство доранд, шумо муҳлат доред ки праваҳои худтона иваз бикунед, российский кунед. Яъне ки ин ҳатмӣ мебошад барои одамое ки паспорти российский доранд. Нархи навоша бисёри нафарҳо мепарсиданд ки чӣ қадар маблағ сарф мешавад, оё пули калон меравад ё ин ки не. Мо чандин бародарҳое ки дар Федератсияи Русия ҳастанд ва праваи российский да аллакай супоридан ҳуҷҷатҳои худшона, парсидем ки чӣ қадар масраф карден маблағтона. Примерно ай 5000 рубл то 7000 рубла дар бар мегирад. Расходе ки барои иваз кардани праватон шумо мекунед. Яъне дар чӣ расход мекунед? Барои гирифтани медицински справка шумо меред дар ҳамун ягон клиникаи государствения ё ки ягон клиникаи шахсӣ медицински справка мегирен. Ҳамин медицински справка да сум меспорен ва баъд гайда мерен сум меспорен. 1500 рубл то 2000 рубли дигара. Яъне ки дар умум ҷамъ бигирем аз 5000 то 7000 рубла дар бар мегирад. Расходе ки барои ҳуҷҷати ронандагии Россияра шумо дастрас карданӣ мешавед. Ва чӣ ҳуҷҷатҳо дар корай барои пешниҳод кардан? Яъне ки шумо паспорти худтона мегиред, пешниҳод мекунед бо переводаш. Переводчам дар корай дар ҳолати пешниҳод кардан. Ва баъдан праваи миллира мегирен, пешниҳод мекунен, баъдан мерен аз духтур мегзарен, ҳамун медицински справкае ки гуфтем, ҳамира дастрас мекунену мегирен, пешниҳод мекунен, тамом. Ин ҳамин қадар чизои лозимӣ дар кор мебошад, мақсад дига ҳечи дар кор намешавад. Ва барои равон кардани ҳуҷҷатҳо, агар нафарҳое ки госуслугиро бифаҳманд, метавонанд ки гаи норафта мисол бо тариқи ҳамун сайти госуслуги ҳуҷҷатҳои гуфтагии моро багиранд, равон кунанд. А нафарҳое ки мисол намефаҳманд сайта, метавонанд ки рафта аз наздик муроҷиат кунанд. Аввалан мерен шумо дар оҷа навбат мегирен, яъне очират мегирен. баъдан очирати шумо ки расид, шуморо даъват мекунанд худшон, ё ки мисол зангтон мезананд, баъд мерен ҳуҷҷатҳои худтона пешниҳод мекунем. Тамошобинони азизу гиромӣ қадр, информатсияҳои нав дар мавзӯи гирифтани ҳуҷҷати ронандагии Россия барои маблағ расходу шуд ва барои чӣ ҳуҷҷатҳо пешниҳод кардан буд, мо хостем ки ҳамира барои шуморо бигем, то ки шумо огоҳ бошед. Хоб, тамошобинони азизу гиромӣ қадр, видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунем. Агар ягон саволи дигар нофаҳмо кишид, метавонед дар комментария бинависонед саволтона. То видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.